Ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тан-сиҳат ҳастен. Дӯстони азиз, баъд аз чанд рӯзҳо имрӯз хостем боз камтар баҳри шумо навор кунем. Якчанд рӯз шуда буд ки видео напартофта будам. Раҳмати калон ки моро кам карда сурох карден. Дар комментария бисёр одамо навистанд ки барои чӣ видео намекунӣ, каналта дигар пеш намебарӣ. Ҳамхел саволҳо бисёр буданд. Аз ҳамаи шумо ман миннатдор ҳастам. Пешакӣ раҳмат. Ман каналма ҳатман пеш мебарам. Ина боз бо хабарҳои наву тоза, бо видеоҳои ҷолиб боз ман омадам. Иншоаллоҳ ки баҳри шумо боз ман ҳатман наворҳои диданӣ пешкаш мекунам. Ва дар ин чанд рӯза ба канали мо подписчикони нав, яъне меҳмонони нав пайваст шудан. Ҳаматонро хушомадед мегӯм. Умедворам ки видео ва канали мо ба шумо писанд меояду ҳама он маълумотое ки дар бораи Кореяи Ҷанубӣ гирифтан мехоҳед ва ё умуман гӯем Кореяи Ҷанубиро дидан мехоҳед, дар канали мо ҳатман пайдо мекунед. Ва иҷа дӯстони азиз, чихеле ки мебинед магазин даем. Акаи Мансур иҷа хучунда бозича интихоб кардестанд. ҳозир боша ягон чӣ мегирем ва баъд тарафҳои хона мерем. Ҳатман ки наворро идома медиҳем. Ин магазин Хай Дайсо ном дорад. Аллакай бисёриҳотон медонен, барое ки видео кардагӣ будам. Касоне ки тамошо накарда бошанд, ҳатман даромада тамошо кунед. тамошобинони азиз, ай магазин биромадем, тарафҳои хона рафтестем. Чихеле ки мебинед ҳавомон анам хел хунуки боронӣ. Кореяда аллакай ҳамин 3 моҳи зимистон мегзарад. Ҳамагӣ дубор боронборӣ, тамом барф умуман назадай. Нам хеле ҳавои боду ҳавои Корея кам боришай. Баҳор кишид, баҳору тобистон, баъд боронош сар мешавад. Хулас дӯстони азиз, хона мерем. Бо навормона ҳатман давом медиҳем. дӯстони азиз, дар Кореяи Ҷанубӣ вазъияти вирус, яъне коронавирус беҳад вазъбин рафтестай. Дар як рӯз то 9000 одам касал мешаванд. Рӯз то рӯз авҷ гирифтестай ва дар бисёр корхонаву заводҳо карантин додагианд. Инчунин дар бисёр ресторан, кафе, умуман гӯем ҷойҳои серодам беваксина гаштан мумкин нест. Хай дуо мекунем тезтарак соз шавад. Иҷа бошад омадем раситем хона ва ай магазин бигем моқа чизи бисёрам нагирифтам, фақат ҳамин Мансурда бозича, баъд як 2-3 чизи кухни кам буд, ҳаваёро гирифтам, тамом. Дигар ҳамаш қариб ки бозичаи Мансур. Раскраска, баъд қаламои ранга, тупу бо якчанд намуд бозичаи дигар. И бошад пергамент барои вай пухтупази худам. Хеле хеле дӯстони азиз,
درگهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی ز درگهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر ای بهترین نشانه تو جان جانی مادر مادر برات بمیره قربانی خوام بنازم خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازم من علم سرایم با مهر و غم گساری میبوسمت بسر